Маркази илмии амалӣ ва тахассуси ҷумҳуриявӣ дерматовенерология ва косметология яке аз муассисаҳои пешбарии ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад, ки бо пешниҳоди кӯмаки тиббӣ баландтехнологӣ дар соҳаи дерматология, венерология ва косметология машғул аст. Марказ ба аҳолӣ хизматрасонҳои илмӣ асоснокуштаро ва истифода аз усулҳои мусофирӣ ташхис ва муолиҷаи пешниҳод мекунад. Илова бар ин самтҳои асосии фаъолияти марказ тадқиқоти илмӣ, омадасозӣ ва баландбардоштани ихтисоси қадрхоҳ, инчунин ҷорӣ намудани технологияҳо наворонда мебошад. Марказ хизматрасонҳои зеринро пешниҳод мекунад: дерматология – ташхис ва муолиҷаи беморҳои пӯст; венерология – муолиҷаи ва пешгирии беморҳои гузарондан тафассути роҳии ҷинсӣ; косметология – бартараф намудани мушкилоти эстетика, аз ҷумла муолиҷаҳои пешрафта барои нигоҳбинӣ, рӯй ва бадан; микология – ташхис ва табобати беморҳои занбурӯғи пӯст ва нохун; ҷарроҳии пластикӣ – амалиётҳои ҷарроҳӣ барои бехтар кардани намуди зоҳирӣ; каландидани мӯй – ҳалли мушкилоти рехтани мӯй; подология – ташхис ва табобати беморҳои пӯст, пой ва нохунҳо. Имкониятҳои марказ: клиника бо 200 та ҷой барои муолиҷаи беморон дар шароити статсионарӣ; поликлиникаи машварта қабули то 100 та бемор дар як бас; озмоишгоҳи муосир муҷаҳҳаз ба технологияҳои пешрафта барои ташхиси беморҳои пӯст ва бароиҳои гузаронда; аз 150 та табиби баландихтисос, аз ҷумла 13 та доктори илмҳои тиббӣ ва 23 та номзоди илмҳои тиббӣ. Марказ хизматрасонҳои инноватсиони зеринро пешниҳод мекунад: каландидани аутомеланоцитҳо, хангои витилиго, усули инноватсионӣ барои барқарор кардани рангои пӯст. T-pigment sohasini dermabraziya, ya'ni apparat yordamida dermabraziya qilamiz va shu sohaga keyinchalik shu tayyor bo'lgan melanotsit hujayralarimizni qo'yamiz va shu sohani maxsus materiallarimiz bor, xirurgik materiallar. O'shalar orqali yopib qo'yamiz. Shunda amaliyotdan keyin bemor qo'li sohasida joylashgan bo'lsa, bu 7 kun davomida bog'lovlar turadi. Ya'ni bemorlar hech qanaqa перевязкаlar yoki boshqa narsalar qilishligi shart bo'lmaydi. Qalandidani mo'y va abro barqarorsozii tabiiy mo'y. Videotrichodermatoskopiya tashxisi daqiqiy mo'y va po'stsar. Hozirgi kunda biz 5000 tadan ortiq soch ekish jarayonida o'tkazganmiz. Hammasi muvaffaqiyatli. Asosan bemorlarimiz 70% bu o'zbekistonlik, 30% bu chet el hisoblanadi. Autoplazmaterapiya uzvҳои ҷинсӣ, таҳрир, таҷдидҳои ҳуҷайраҳо. Kondilomalar, kontagiozniy mollyuskalarni davolashda ishlatiladigan uskunasidan biri hisoblanadi. Jarrohii plastiki va estetiki, istifoda texnologiyaho, lazeri, usulҳои muosiri charxiy. Hozir biz bemorimizda husnbuzarni davolash muolajasini o'tkazamiz. Bu ko'rib turganingizdek PDL lazer bu qon tomirlariga ta'sir ko'rsatadi, ya'ni husnbuzarga ta'sir etuvchi o'sha qon tomirlarini yallig'lanishlarini ketkazish uchun. Bundan tashqari yana propion bakteriya akneni o'ldirish uchun xizmat qiladi bu lazerimiz. Muolajaҳои fizioterapiya, istifodai usulҳои гуногун барои табобати беморҳои пӯст. Марказ бо табибони баландихтисос ва таҷҳизҳои муосири тиббӣ беҳтарин хизматрасонҳои тиббиро ва аҳолӣ пешниҳод менамояд.